шоми 17 октябр ҷоизаи Лоҳутӣ дар соли 2015 ба журналистон дар бахшҳои матбуот, телевизион, радио ва таҳқиқоти журналистӣ тақдим шуданд. ин кафкӯбиҳо ба хотири Шарифи Мисайзод, яке аз ровиёни маъруфи радиои Тоҷикистон буд, ки дар синни 50 субҳи 16 июни имсол даргузашт. ҷоизаи мӯътабари ба номи Лоҳутиро Абдуҷаббор Раҳмонзода, ёвари раиси ҷумҳур, ба ҳамсари Шарифи Мисайзод тақдим кард. ассалому алайкум тамошобинони азиз. Студияи телевизионии Сталинобод барномаи аввалини худро сар мекунад. рафоатбоно Абдусаломова, аввалин натоқи телевизиони Тоҷикистон, бо ёдоварӣ аз аввалин гуфтори телевизиони тоҷик, ки 57 сол пеш иттифоқ афтода буд, ҷоизаи Лоҳутиро дар бахши телевизион ба хабарнигори телевизиони ҷаҳоннамо Исматулло Азизов супурд. барои комиссияи ҷоиза 8 барномаи худро таҳия кардам, ки ҳамаи онҳо хусусият таҳқиқотӣ, таҳлил тадқиқотӣ буданд. ва дар навбати худ метавон гуфт, ки масалан журналистикаи тоҷик имрӯз боиси хушнудист. Масалан ҳар нафаре ки талош мекунад, яъне заҳмат мекашад, алки ҳаст имконоте ки он чизе ки мехостаашро ба даст биёрад. ҷоизаи Лоҳутӣ дар бахши таҳқиқоти журналистӣ ба Шариф Муллоев, устоди донишгоҳи Славянӣ, барои силсила мақолаҳои таҳқиқотӣ супурда шуд. барои силсилаи мақолаҳои таҳрирӣ ба Иршод Сулаймонӣ. ҷоизаҳо дар бахши расонаҳои чопиро ба Маҳмадалӣ Мақсадулло, Иршод Сулаймонӣ, Абдумаҷид Бобоиён ва Ҳасани Юсуфи Файзбахш супурданд. дар солҳои гузашта тақдими ҷоизаи ба номи Лоҳутӣ дар рӯзи матбуоти тоҷик ба таърихи 11 март сурат мегирифт. аммо имсол эълон шуд, ки ҷоизаҳоро дар арафҳаи таҷлил аз ҷашни Истиқлол 9 сентябр месупоранд, вале баъдан маросими тақдим ба моҳи октябр гузаронида шуд. Шодмон Ятим, Озодӣ, Душанбе.